дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатии барномаи хатсайрро мо аз сайёҳати шаҳри Душанбе пешниҳоди шумо менамоем. имрӯз бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба 32-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сарбозони ҷузу томҳои шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи марказ барои сайри шаҳри Душанбе оварда шуданд ва нашри навбатии барномаи хатсайр аз рафти ин сайёҳати сарбозон дар пойтахти мамлакат пешниҳоди шумо мегардад. айни ҳол нуқтаи оғози хатсайри мо майдони дӯстии пойтахт, яъне назди пайкараи Исмоили Сомонӣ мебошад. бахшида ба 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои сарбозони қисмҳои ҳарбии пойтахт сайёҳати идонаи шаҳрӣ ташкил карда шуд. ин ташаббус на танҳо як сайру сайёҳати маъмулист, балки арзгузории ба ҳомиёни сарбаланди ватан аст, ки суботу амният ва оромии ҷомеаро бо иродаи матин ва садоқати бепоён нигоҳ медоранд. вобаста ба ин сарбозони қисмҳои ҳарбии қушунҳои дохилӣ, гвардияи миллӣ ва қушунҳои сарҳадии пойтахт ва навоҳии атрофи он дар умум 150 нафар дар майдони дӯстӣ ҷамъ омаданд. ин макон, ки бо муҷассамаи Исмоили Сомонӣ машҳур аст, яке аз муҳимтарин нуқтаҳои таърихиву фарҳангии пойтахт маҳсуб мешавад. пеш аз оғози сафар роҳбалади шуъбаи сайёҳии пойтахт дар бораи аҳамияти муҷассамаи Исмоили Сомонӣ ва рамзи давлатдории тоҷикон будани он барои сарбозон маълумот пешниҳод кард. ин муҷассама, ки яке аз рамзҳои муҳими пойтахти кишвар ба ҳисоб меравад, соли 1999 ба муносибати 1100-солагии давлати Сомониён бунёд шудааст. бо маълумоти роҳбалад, пайкараи Исмоили Сомонӣ рамзи шукӯҳи давлатдории тоҷикон аст. он аз 7 қабати поя ва тоҷ иборат буда, ҳар яке маънои таърихии худро дорад. муҷассамаи Исмоили Сомонӣ бо баландии 12 метр аз фулузоти биринҷӣ ва арки бузург, ки бо 7 қабати сталактитҳо мустаҳкам гардидааст, сохта шудааст. дар болои арк, дар зери нурҳои дурахшони офтоб, тоҷ ҳамчун рамзи давлатдории тоҷикон дар пояи куракшакл медурахшад. баландии худи арк 35 метрро ташкил медиҳад. яке аз унсурҳои дигар симои ду шери хобида дар минбари пасти ду тарафи тахти суфа мебошад. онҳо рамзи сулҳу субот, осоиш ва рамзи ҳокимият мебошанд. сарбозон бо таваҷҷӯҳ ба суханони роҳбалад гӯш медоданд, зеро ҳар як нафар аскар бояд на танҳо ҳимоятгари ватан, балки шахси огоҳ аз таърихи миллат ва арзишҳои миллӣ бошад. сипас дар назди муҷассамаи Исмоили Сомонӣ ҳайати шахсии сарбозони қисмҳои низомӣ акси дастаҷамъонаи хотиравӣ гирифтанд. баъдан сарбозон тавассути автобусҳои дуошона ба самти маҷмаи Истиқлол равон шуданд. дар роҳ онҳо бо зебоии пойтахт ва иншоотҳои муосири он ошно гардиданд. сарбозон, ки тамоми вақти худро дар нигаҳдории низоми ҳарбӣ, машқҳои ҷисмонӣ ва адои вазифаҳои муҳими хизмати сипарӣ мекунанд, ҳамеша эҳтиёҷ ба чунин таваҷҷӯҳ ва рӯзҳои фароғатӣ доранд. ин гуна сайёҳатҳо барои онҳо як имконияти беҳтариneст, ки бо таърихи ватан, рамзҳои давлатдорӣ, дастовардҳои фарҳангӣ ва иншооти муҳими давлативу миллӣ аз наздик ошно шаванд.
ҳангоми расидан ба майдони истиқлол роҳбалади маҷмӯа онҳоро пазироӣ намуда дар бораи таърихи бунёди ин ёдгории муҳими миллӣ маълумот дод. маҷмӯаи истиқлол рамзи соҳибистиқлолии тоҷикистон буда шукӯҳи давлатдорӣ ва ҳунари меъмории тоҷиконаро таҷассум мекунад. он соли 2022 ба ифтихори 31-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ шудааст. сарбозон аз осорхонаи таърихии маҷмӯа дидан карданд ва бо намунаҳои либосҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, санъати ороишот ва дигар осори фарҳангии миллӣ шинос гардиданд. онҳо бо чашмони худ диданд ки миллати тоҷик дар тӯли асрҳо соҳиби тамаддуни бою ғанӣ ва давлатдории собитқадам будааст. барои сарбоз ки дар мадди аввал масъулияти муҳофизати сарҳад ва ҳифзи суботи ҷомеаро бар уҳда дорад, чунин чорабиниҳо на танҳо истироҳат, балки як нав дарки амиқтари арзиши ватан ва рисолати худ ба шумор мераванд. чунин иқдомҳо ба сарбозон нишон медиҳанд ки заҳмат ва ҷонфидоии онҳо қадрдонӣ мешавад ва маҳз таваҷҷӯҳи давлату миллат ба сарбозон рӯҳияи онҳоро дучанд баланд мебардорад. яке аз лаҳзаҳои ҳаяҷоновар барои сарбозон баромадан ба баландии 94 метраи манораи истиқлол буд. аз ин ҷо тамоми ҳудуди пойтахт ба назар хуб намоён аст ва ин манзара бешубҳа дар дили ҳар як иштирокчии ин сафар ҳисси ифтихорро бедор менамояд. пас аз тамошои маҷмӯа сарбозон бо роҳнамоии роҳбалад бо нигораҳои сангини берунаи он ки ҳар як тасвираш ба як марҳилаи таърихи тоҷикон бахшида шудааст ошно шуданд. пас аз анҷоми тамошои маҷмӯа сарбозон ба самти боғи Ирам равона гардиданд. Ирам бо зебоии табиат ва муҳити орому гуворо яке аз маконҳои дӯстдоштатарини сокинони пойтахт маҳсуб меёбад. сарбозон дар боғ озодона сайру гашт карда бо ҳамхизматонашон суҳбат мекарданд ва таъссуроти сафарро мубодила менамуданд. муддати 5 моҳ мешавад дар қисми ҳарбӣ 051-060 гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон хизмат карда истодаем. аввалан миннатдоргии худро ба мақомоти иҷроии ҳукумати давлати шаҳри душанбе ҳамчун ғамхорӣ бештар ба сарбозони шуҷои ватан имрӯз сарбозон ба сайри душанбе баромадем. сайри мо аз назди пайкараи Исмоили Сомонӣ шурӯъ шуд, баъдан бо таъриху фарҳанги миллати тоҷик шинос шудем ва мо дар майдони истиқлол аз баландии бурҷи истиқлол дидан намудем ва меҳру муҳаббати ватандорӣ зиёд шуд ва хизмати ватан модарро аз дилу ҷон ва содиқона адо карда ва ба сари баланд ба назди падару модар бармегардем. дар як гӯшаи боғ гурӯҳи сарояндагони ҷавон барои сарбозон як консерти хурди идона омода карда буданд. сурудҳои дилнишини ватандӯстона ки бо меҳру муҳаббат садо медод дар дили ҳар як сарбоз эҳсоси гарму гуворо мебахшед. зери навои мусиқӣ сарбозон бо завқ бо ҳамхизматонашон мерақсиданд ва ин ҷо воқеан ҳам фазои идонае эҷод гардида буд. این لحظه های صمیمی سربازان را باز هم متحدتر می‌گردانید.
шодиву хурсандӣ, эҳсоси якдилӣ ва ҳамраҳии сарбозон ин лаҳза ҳадду канор надошт. ҳар як сарбоз сипари боэътимоди ватан аст. онҳо шабу рӯз дар омодабош қарор дошта, бо ҳиссиёт, орзуву омол ва меҳри гарме нисбат ба ватану миллат муҳофизи оромиву амнияти ҷомеа мебошанд. чунин чорабиниҳо на танҳо як рӯзро барои сарбозон хотирмон мегардонад, балки ба онҳо ҳисси арзандагӣ ва қадршиносиро эҳдо мекунад. имрӯз бахшида ба рӯзи 23 феврал, яъне рӯзи артиши миллӣ қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, мо ин сайру сайёҳат имрӯз аз бисёр чизҳои таърихӣ замонаи гузашта ва то ин ҷониб баҳравар шудем. бисёр чизҳоеро омӯхтем, ки арзишҳои ватани моро муайян месозад ва рӯҳияи мо сарбозон боз ҳам баландтар гардид. бо кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки аз ин ҳам бештар барои ватани худ хизмат кунем. шиносоӣ бо иншооти муҳим, ҳис кардани таваҷҷуҳи давлат ва ҷомеа, ҳамаи ин боис мегардад, ки сарбозон бо рӯҳияи боз ҳам баландтар, бо эҳсоси бештари масъулият ва садохат хизмати ватанро идома диҳанд. таҳкими эҳсоси ватандӯстӣ ва афзоиши рӯҳияи сарбозон аз омилҳои муҳим барои нигоҳ доштани суботи миллӣ ва амнияти кишвар мебошад. ҳар як сарбоз, ки имрӯз дар ин саёҳат иштирок дошт, бо чашмони худ дидааст, ки тоҷикистони соҳиби истиқлол бо чӣ қадар заҳмату талош обод гардидааст. ин нуктаро сарбозон махсусан пас аз вохӯрӣ бо муовини раиси шаҳри Душанбе хубтару беҳтар дарк намуданд. امروز با تشبث حکومت شهر دوشنبه ما کورسانتان دانشکده عالی سرحدی را برای سیر و گشت کردن در باغ و گلگشت های شهر دلربای دوشنبه آوردند. ما بسیار منتظریم که در چنین روز با مناسبت 23 فوریه روز ارتش ملی با ما توجه خاصه ظاهر نمودند و برای بلند برداشتن حالت روحی روانی ما کورسانتان و خدمتچیان حربی ما را با سیر و گشت به جایهای زیبای دوشنبه شهر آوردن. بسیار تأثیرات زیاد برداشتیم از آبادی ها و بسیار منظره های زیبایی که در دوشنبه هستند. باغ و گلگشت ها را دیدن نمودیم و میخواستم این مناسبت درباره تاجیکستان شعر قرائت کنم. تاجیکستان کشوری آبادی من، دوست دارم من تو را از جان و تن. گر روم من بر همه جایهای دور، مهر تو میماند در قلب من. بانو بانو جانو او شهر بانو جانو او بانو بانو جانو او شهر بانو جانو دلی مرا بسته با تاریکی سوجانو دلی مرا برده با چشم و ابرو جانو. محض آنها حامیان وطن که در سرحدها، در پاسگاه‌ها و در نقطه‌های مهم استراتژی ادای خدمت می‌کنند، کفیل ثبات و آرامی مردمند و محض توجه دولت و جامعه به آنها باعث می‌گردد که با اراده باز هم قوی‌تر و صداقت بیشتر به حفظ مرز و بوم کشور جسورانه ادامه دهند. бо ҳамин биянагони азиз сайри идонаи сарбозон ки бахшида ба 32-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ташкил гардида буд ба поён мерасад. боиси таъкид аст, ки ин баргузории саёҳат на танҳо як таҷлили рамзӣ, балки арҷгузорӣ ба хизматҳо ва
садоқати сарбозон ба ватан модар мебошад. инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи хатсайр аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ.